расман муҳориба дар вазни 61 кг байни Саид Ёқуб Қаҳрамонов бо рекорди 10 ҳд ва Саид Нурмагомедов бо рекорди 16 ҳд рӯзи 17 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи оиди вазъияти вазни сабуки UFC фикрашро баён кард ва гуфт ки зидди кӣ ҷангидан мехост. ҳозир дар вазни сабук якбора якчанд муҳорибаҳои калон баргузор мегардад. муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра, Дариюш зидди Гамрот ва Парье зидди Чендлер. ягон кас бояд ки бо ғолиби ин муҳорибаҳо вохӯра. фикр мекунам ки ҳозир ман сазовор нестам ки бо ғолиби муҳорибаи Ислам ва Оливейра ҷангам, аммо бо ғолибони дигар муҳорибаҳо ма вохӯрда метонам. ҳамчунин бо Бенил ма ҷангидан намехостам. аз ҳама хубаш барои ма Парье Чендлерро шикаст медиҳад ва мо бо ӯ вохӯрда реванш мегзаронем. ма боз бо ӯ вохӯрдан мехоҳам ва мағлубияти худро маҳкам кардан мехоҳам. муҳорибаи якуми мо бо Дастин Парье беҳтарин муҳорибаи сол ва шояд ки беҳтарин муҳорибаи 10-солаҳо шуда бошад. барои ҳамин хеле хуб мешавад агар ки мо бо ӯ боз дар октагон вохӯрем, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки Ҷастин Гейҷи охирон муҳорибаи худро зидди Чарлз Оливейра гузаронида дар якум раунд шикаст хӯрда буд. дӯстон, шумо киро рақиби Гейҷи дидан мехоҳед? метавонед дар комментария фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо гуфт ки ягона ҷангваре ки Чарлз Оливейраро манъ карда метавонад ин Ислам Махачев аст. ягона ҷангваре ки Чарлз Оливейраро манъ карда метавонад ин Ислам Махачев аст. Ислам Махачев Чарлз Оливейраро бо ҳамон сабаб манъ карда метавонад ки ма Деметриус Ҷонсонро манъ карда будам. гӯштинги ма ҳамаи малакаҳои Ҷонсонро бекор карда буд. гӯштинг метавонад ки суғуртаи шумо бошад. гӯштинг метавонад ки ҳимоятгари шумо бошад. чунин баъзе бақувват ба монанди гӯштинг метавонад ки ҳамаи малакаҳои дигар намуди санъатҳои ҳарбиро бекор кунад, гуфтааст Сехудо. ва дӯстон, шояд ки Генри Сехудо рост гӯяд, аммо як шахс аниқ бо ин суханҳои Сехудо розӣ нест ва ин шахс худи Чарлз Оливейра аст ки ӯ боварӣ дорад ки Ислам Махачевро дар якум раунд ба нокаут рой мекунад. гуфта наметавонам ки манаҳи Ислам сахт аст ё суст, чунки ман бо ӯ ягон маротиба ҷангидагӣ нестам. ман танҳо ба як чиз боварӣ дорам. ман зарбаҳои сахт дорам ва агар ки зарбаи ма ба ӯ раса, пас ӯ меафта. ман Ислам Махачевро дар якум раунд ба нокаут рой мекунам. намедонам ки бо зарбаи даст, по ё зону, аммо ман ӯро ба нокаут рой мекунам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки имрӯз Чарлз Оливейра ба Абу-Даби омада расид. Ислам Махачев боша аллакай чанд рӯз мешавад ки дар Абу-Даби қарор дорад ва акнун рӯзи 22 октябр мо мебинем ки кадоме аз онҳо нақшаи худро амалӣ карда чемпиони нави UFC дар вазни сабук мешавад. дӯстон, иншааллоҳ пагон навор оиди тарафҳои сахт ва сустии Муин Ғафуров ва рақиби ӯ мебарояд. аз шумо дӯстон танҳо дастгирӣ мехоҳем. дар наворҳои мо лайку комментария гузорен. лайку комментариҳои худро дариғ надорен, аммо боша барои шумо беҳтарин наворҳоро омода мекунем. то боздид хонободу сарбаланд бошен.